бачаҳои моҷи хулоса хӯрока дар ҳамаи мағозаҳо қариб як хела пашти як хела ягу майда харом. ака шумо дар қанд чанд сумай? бачаҳои ғариб гуфтан нарх навора пурсем. чанд сумай? қанд 12 сумай. чӣ? хим чӣ? дунаш чанда дунаш? ячекаш чанд сум мешавад? 26 сума? бачаҳои ғариб дидем? дидем хеле ай нархо. хоб шакар чӣ? 12 сума 14 сума. Таян торт дорен торт. Ай чанд сума то чанд сума? 5 сума. Хирмо чӣ? Хирмо чанд сума? Хирмо 30 сума доре. 30 сума. Ин мияй 30 сума? То? Баъд бо араби доре. Уж бо қиматтара чанд сума? 80. Хаим хели нарх даро. Салом алейкум бачаҳои моҷи. ҳозир рафтем хӯрокаро пурсидем. хулоса ҳамаш қариб як ай. лекин фарқ мекунад. нархаш фарқ мекунад. Фарқ мекунад на он қадар.